пага мақсад мара мабодои худои накарда маҳкам кунанд, пага ҳамин бачаи ма калон шава, мара кӣ мешинохта боша? бо ширкати шифофармо шумо метавонед ки ҳиҷома, фитобочка ва масҳаҷ бепул кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои асаб, лоғарӣ, фарбешавӣ, вазнгирӣ, вазнпартоӣ, бемориҳои занонаву мардона ва ғайраҳо. шифофармо истифода кунед. Салом алейкум брат, як бор дигар. Алейкум салом. Созан хуб ака, саломатон хуб? Шукрона Аллоҳ. Аллакай дар барнома қарор дорӣ брат. Ана хуб. Овозот хуб аст, ки кам-кам изображение хеле. Овоз нормально, а? Лекин изображение нест, фамилии. Ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз якшанбе, яъне ки рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. лекин дар ин барнома мо як меҳмони хеле ҳам ҷолиб дорем ки ҳолатшам ва сабабҳои муроҷиатшам дар ин барнома хеле ҳам ҷолиб ам аст бигем мешавад, лекин ҷолиб гуфта наметонем. Барои чӣ хотир? ҷолиб агар мегуфтем дар ҳоле ки даҳшат намедошт, яъне ки ин ҳолат хеле ҳам даҳшатнок аст ки бародар дар чунин мушкилӣ дучор шидагиай, зинда мондагиай, лекин оё ин зинда мондан аз зинда мондан гуфта мешавад ё ин ки не? Чунки дар ин кор якчанд одам ба ҳалокат мерасанд. ва ин одама таҳдид ба ҳабс дора. Акнун мефаҳмем ки чӣ гуна чунин воқеа метавонад ки рух бида ва чӣ кор шидагиед бо ин бародар. Ва дӯстон, ссилкае ки дар якум комментария закрепид шидагиай, ин ссилкаи телеграм канали Салом Тиҷиай, телеграм канал бардоро кушода метавонед даромада тамошо кунед трейлерҳои порчаҳои видеоиро ки дар закрити каналаш меброяд. мо дар замони технология ва асбобҳои рақамӣ зиндагӣ дорем. ҳар як қадаму гардиши мо тавассути спутник камераҳо ва телефонҳои мобилӣ назорат мешавад. аммо соли 2014 ҳодисае рух дод ки тамоми мутахассисони таҷрибадори замонавиро ба ҳайрат гузошт. агар ки дар шумо писанд омад видеош, ба метавонед гузашта дар закрити канал обуна шавед ва видеоро пурра тамошо кунед ва тарзи гузаштан дар закрити каналаш ҳам дар онҷо нишон додагиай. Ва агар ки закрити каналаш обуначиёш ба 5000 раса, 4 каса ҳаҷ умра роӣ мекунанд. Хеле ҳам фикри хубе бардора, обуна шавед, мумкин аст ки победитело ягон каси шумо бошед. Хуб, салом алейкум бародарҷон, як бор дигар. Алейкум салом ака. Хуб, оғоз мекунем. Дархосте ки дар ма кардагӣ будӣ, яъне ки таҳлил кардани ҳамун видеои аварияи шумо буд, ба хотири оне ки чӣ хеле ки худ гуфтӣ, ту памят надорӣ ва памятя гум кардагӣ, то ҳол ту худ намедонӣ ки дар онҷо чӣ кор шудагиай. ва ман тра дар ин состояние мефаҳмам барои он хотире ки як чанд сол пеш ман чунин ҳолат доштум, яъне ки дар ҳоли зарба хӯрдан мозги одам метавонад ки памятча фаромӯш кунад. Ва ту мегӯӣ ки ман амро чӣ хел кунам ёд биёрам, имкон дора ки ёд наёрӣ, барои он хотире ки ҳолати дар ман шидагӣ аллакай ба фикрам 10 солам зиёд шид, ман то ҳол ҳамун моменти зарбара ёд надорам. Ва на танҳо моменти зарбара, балки 1 соат баъд ва 1 соат пеш аз ҳамин ҳолата. раҳмат ба падари якмин одаме ки мара ҳами чизат конкретно тари подтверждат кард ки ҳами хел чиз возможное, барое ки ма чанд рӯз пеша дар назар дар ёд надорам, бо чанд рӯз баъдша дар ёд надорам. Вот ҳамин травмае ки дар сари ман ҳаст, мисол баъзе одамон медонанд, ҳамин дар ҳамин хел ҳолати шидагӣ буд ки ман то ҳамин вақт ҳамин қадар алло ҳазора мекунам ки ман ёд биёрам чӣ шидагиай, чӣ шидагӣ буда ҳамуҷа, ман наметавонам ёд биёрам. Ва безебиш ҳамиае ки хонагиё меган чӣ кор шид, баъдан чӣ кор шид пешакӣ, ман пеш аз ҳамун ҳолата ёд надорам. Вообще ҳамун бигем чӣ хеле ки удалид мекунӣ ку як файла аз дуруни компютер. ман ана ҳамин хел бахшиш пеши гаптон ака, ман хиёл мекунам ки ҳамун ҳолат ман ҳамин чӣ хел бигум, ягон киноро типа стоп мекунӣ, ай якум серияши тамошо мекунӣ, баъд ай наҳам серия мешава, баъд бояд даҳам шава, 11 шава, бояд даҳам ношида, 11 ма как бута ки ҳамин момент ҳамин зиндагӣ набудаям, стоп кардагиан мара, как бута ҳаёти мара гузарондагиан, ҳамун хешидагӣ вори аймада. Бале, яъне ки бародаро, ҳолат ин гуна аст ки одам ба садама дучор мешава ва видеоро шумо дар экран мебинед
ма дар роҳи кард барои таҳлил кардани ҳамин кор ки чӣ кор шудагия ба хотири оне ки ин одам ёд надорад ва ҳолатиро ман хеле ҳам хуб мефаҳмам. Ман то ин вақта нагуфта будам дар переписка, на дар видео гуфтамаш, барои хотире ки чунин ҳолата ма будам. Лекин ин бародар мега намедонад чӣ кор шудагия дар ҳамҷа ба хотири аз даст додани хотираш, лекин ира метавонанд ки ҳабс кунанд. лекин ида абид намегад мада барои чие ки ман намедонам чӣ кор шудагия ва дар чунин ҳолат оё метавонанд ҳабс кунанд. Мутаассифона метавонанд бародар. Мутаассифона метавонанд бародар аз хотири чӣ? Аз хотири оне ки ва ё факта нигоҳ мекунанд дар ҳамунҷа мисол мувофиқи ҳамун кодекси ҳамун давлат факти куштор ида паниасторожности меган ира мақсад қасдан нест. И паниасторожности но ҳисобида мешава. Ато ошто ки ту мисол ёд надорӣ и ягон чира минят намекунад. Мисол агар ёд медоштӣ мегуфтӣ хаям хеле шида ки ёд надорӣ всё равно рула дасти ту буд ҳамеш чия. Лекин бештар туда ҷолиб як моментиш буд ки ту гуфтӣ ки ма тез рондагӣ нестам. Чӣ кор метавона боша ки мошин у қадар парида, чӣ хеле ки мебинед шумо бародарон мошин паридагиай айра дарахта зада шикастагӣ ва афтидагиай ва дар натиҷаи ду шахс мемран. гӯш дорам ака. Ду шахс мемран дар натиҷаи кор. Бале. В общем ана барои чӣ хотир гуфтиам ира дар уҷа чӣ хеле ки дар ҳамҷа гуфтаистанд канале ки ма роҳӣ кард дар ҳамҷа мегӯяд ки дар ҳамун роҳи шумо трамплин будагиай. Бале. Буд? Ака мар чӣ хеле ки дар ҳамун видео дидам трамплин не ҳамҷа оҳан аку айбари ра как обочинаш меган чиш меган воруси ку барои штоби у параи ҳамунҷа чи на пари ай ҳам баланди на пара гуфта мошина ҳамунҷа бо болои ҳамун мада хелҳози наметавонам шумо да тасвир карда ҳамиса ки мошини мо ай якм чӣ рафте сабда якм паласа қади рафте сабда меган бо шоҳидои ҳодиса ҳам чӣ шудагия ки шоҳидо ҳам ёфт шудагиан ки меган мо дидем вроди нормални рафтеса буд как мошинои дигари ҳамун чӣ буда дар ҳамун паласа буда меган нормални рафтеса буд рӯи 120-140 бори ҳамихе рафтесаги буд не ки якм паласа мада ҳама қадараш интересне ки одаме ки мисол чӣ хел бугум ягон хел трезви будам ҳама чӣ хеле ки ҳамво ёфтиян мақсад ма трезви будам ма и так за рулём не то что ки за рулём ма вообще худам намехӯрдам наменӯшидам мақсад ягон хел алкоголический ягон чиз истифода намебурдам да баъд мара дар ҳолати хубтари чим соз ёфтагиам яъне ки вақти ёфтагидан та мақсад ягон алкогол палкогол ягон чи надоштая не ана ҳами қадараш мада интересне ки чӣ хел ба кадом чӣ метавона ки мисол у қадар мара чӣ кина ки ай якм паласа биромадаем дигим паласада бо ғарзай дигим паласа биромадагӣ ҳамҷай оҳане ку қад шидагия камтарак болои ҳамун оҳан қад як тарафи мошин ба болои оҳан биромаги як тарафи ба рӯи замин анами сабаб шудагия ки шумо паридаен охи анами оҳане ки неми хеле поёнай ира метавонад чӣ боша ки мақсад сабаб дар ҷае ки шумо чӣ ба обочина уже омадаен барое ки и хад и оҳан да обочинае ку шумо уже паласа гузаштагиен якмаш ки уже биромадаен мумкине ки дар ин ҷа метавона ҳолате боша ки мақсад шумо ягон памехтон будагия хостен ки через обочина мақсад вай обгон кунен албатта ки чунин кор мумкин нест но мумкине ки карда бошен ҳам хефел дорӣ ма ростига гуфтесам ака ку ма такси мезадам то ҳам қавақта и ягон ҷое чиш нест ма ҳами бигзор ҳамин барномада гуфти гапи урусо ки правда толка правда шава конечно ма да такси мезадам ҳами як шаҳрда ма когда як клиента мегирифтим мебурдум ма то ҳамун клиента вақте мешиш то точкаи ҳамуро гирифт ай точкаи а то бера бурдана фақат мисол фақат худоро зора мекардам ки бе ягон чӣ бремда мақсад ягон ДТП рух ната ягон ҷода ягон чӣ ки мақсад ма да ҳамҷа гунаҳгор набошам ё ки ягон кас га мақсад ягон фалокати нохуш рух ната фақат эҳтиёт мекардам ҳай карданда ай хеле фалокате ки хел бигӯй ман надоштам ягон хел тари чӣ ки мисол
тез ҳай кунам ё ки ягон хе ҳамин раҳмати хисарбачан бисёри вақтҳо қатъи ман ҳамун одам вақти мошин ҳай мекардам ҳамун мара медид ҳамун шоҳиди ҳодиса буд ки ҳай кунӣ омада ҳамун раҳмати мара гуфтагӣ буд ки як бор як ҷо мақсад бачадор шуда будам ҳақиқа кардани бачанда як бор каса як ҷо рафтем раҳи трасса буд ҳамунҷа знаки буд ман мақсад 70 рафтам баъд мара гуфт ки чи ту нигоҳ мекунам ки чӣ хел ту чӣ ҳай мекунӣ оҳиста ҳай мекунӣ хуб ҳай мекунӣ мошина гуфт ҳастай гуфт баъзе шофёрое ки абгон мекунанд тез ҳай мекунанд не ки ту чӣ ҳам фикри мошинта мекунӣ гуфта ҳам фикри хита мекунӣ ҳам фикри мақсад одами барбудагита ягон кас да мақсад чӣ намерасада дар оқилати чӣ кунӣ ҳай кунӣ ягон кас да хатар намехоҳӣ ки эҷод кунӣ ман гуфтам бале у чуғот бо мошин ман нав гирифтагӣ будам гуфтам албатта мақсад мо мошинам ба ясум дусум гирифтагӣ нестам барои ин мошина гирифтан мақсад ман хонаҳои тоҷикистон ман фурӯхтагиам ки штоби ин мошина бигирам дар инҷа кор кунам як сум ду сум шава бо бурам обратно хона бихарам дар яъне ки савол дига чӣ буду ягон памехтон будаги хостен ки через обочина мақсад вай абгон кунен албатта ки чунин кор мумкин нест но мумкине карда бошен ам хефел дорӣ гап хайда рост шудак савол дар оне ки метонест ки дар ҳамун ҷа ҳолате бишавад ки ту албатта чунин аз ин тараф абгон карда мумкин нест не ки ту карда бошӣ чунин имконият мақсад ки чунин феъл дорӣ ки абгон неправильно иногда бикунӣ не итари феъли вообще ман ҳама қаждаи абгом ягон мошиноро кардагӣ нест ана агар накарда бошӣ гапаматра барои чӣ гуфтум барое ки удалит кардани баъзе корҳо барои он хотире ки агар мо бигӯем анализ кунем агар ки ту абгон накарда бошӣ действительно аз ин тараф метавона ҳолате бошад ки ту дар ҳамин полосаи худ рафтеса будаӣ ягон ҳолати шудае ки ягон мошини пешгинат истодагия ё ки ходша пас кардагия ки ту маҷбур шудае ки тараф тобутӣ ва дар ҳолате ки ин оҳан ҳамеша баланд нестай аввалаш пастай и иллюзияи обман мешавад ки ту оҳана метавонӣ сразу набинӣ ва як тарафи мошин уже болои ҳам баромадагия ту дигар роҳ надорӣ вая тобутӣ уже паридаӣ ман ана ҳамаи фикри шуморо мекунам ака ки можад ки ай пеши мо кадом мошине бидагиай гуфта мо дар он мошин назанем рула можад ман иститоъ додагӣ бошум барое ки ҳамун полоса аҳамият дорад чи тормуз кардагӣ тормузои мошин ҳастай дар ҳамунҷа мегӯянд ки тормузи мошини шумо ҳай ана ман ҳамро барои ҳам пурсидам барои ҳам хотир мақсад саволаро хеле кӯтоҳ тезтар мефаҳмида барое ки бояд як варианта як версияро бугӯй баъд бибинӣ вариантоша шид нашид ба хатиш бизанида барои ҳамин агар ки ту агар ростша бугӯида мо инро метавонем баррасӣ кунем агар ростша нагӯ намешавад агар чунин феъл дошта бошӣ ки ин тараф абгон кунӣ хай тагда азнаш кардагӣ ам хеши агар надошта бошӣ баъд на полосаҳои хатотон ам ҳастай дар ҳамин ҷа метавонад ки чунин ҳолат шудагӣ бошад ягон кас аз пеш ягон чӣ кардагӣ ту вая назанам гуфтад ҳамин фикра мекунем ки ҳамун мақсад рӯи 120-140 рафтанам дар раҳи трасса и бигем ки на баланди на пасти паст дар раҳи трасса бале ям паст ай пеши бале баъд и паст ҳам нест ай пеш агар ягон мошине ки мисол можад ҳамин хема фикр мекунем ки ай пеши мо ягон мошини бромагия ки гуфта мо уда назанем мақсад рула уститоъ додагия мақсад сини чӣ бу бояд ҳамун хел оҳанда бромагия як тараф баъд ман ҳам як чишда бо бисёртар ҳайрон мешавам ки чӣ хел мошине ки мошин ман худаш документаш дар нависондагӣ буд 1 тонна 162 кило мо 4 нафари дига дар дарунаш как минимум 70 килои 240 кило бо дар даруни ӯ ман доштам баллони газви доштак хайна плюс минус 1 тонна 400 кило бигиремаш чӣ хел 1 тонна 400 кило уқа баланди қати хес гирифтааст дар танаи дарахт загаи ҳамин чизаш бо бисёртар мара чӣ мекунад ки физика братан самолёт абин чанд қадар дар ҳаво мепара вай ҳолате ки шумо мадагем бештар аз суръат иборат ай вақте ки суръат баланд мешавад то чанди баланд мешавад агар аҳамият дошта бошӣ ягон ҳаста раҳои нехели баъзу вақт чӣ мешавад ку валнавой агар ҳамун вақтҳо да бурай ҳам хел раҳода ту ҳис мекунӣ ки вазни мошин гум мешавад хеле як дилит як ҳаво мегирад вазни мошин гум аз хотири суръаташ ки ҳамун мошин какое-то время дар невисомости қарор мегирад
суръати баланд метавона кора карда ва чунин ҳамун оҳане ҳастае ки ба тарафи боло направление мекунад ва ҳамун дугаш қати уже ба хотире ки мошини скорост дора суръат дора вазнаш поён намешава қувваи кашиш замин ҳалакаи ҳамура наметавона кашида ва то вақте ки уже суръат паст мешава баъд меғалтад. Мисол мегирем агар ҳам трамплин ҳамин хелаи мошините ба болои трамплин мепара ва ҳамун суръате ки дар ҳамун момент бидак то ҳамун суръат паст шидана парвози ҳамун ҳам хеле боло рафтан мегирад. ҳамун вақте меафтад ки парвоз паст шава. Агар худи парвози мошин паст нашава ку мисол ягон турбанадуфт дар пешаш боша самолёт вори мерава космос. имкон дора хе паридан. имкон дора мақсад ҳама чи хай бо як гапи дигае ки мақсад ки мо ҳамамон мусулмонем ҳам як чиза бисёртар боварӣ дорем чизеро ки худованд бихоҳад ҳамун мешава. мақсад ман ҳамин чизам бисёртар фикр мекунам мегӯм ки раст ки худованд ҳамира хостагиай барои чӣ мегӯм имина дар вақти таксизанӣ ман ҳамин кор нашидак ягон бор мисол ҳамин хел ҳодиса рух надодае. шумо дар ҷамъ одамои худӣ будена? ман хати хисрбачам будам, бачаи тағои ӯ будак бо бачаи холаш будае. дар новости 4 та бародаро меган пади новостиам охир мо мақсад ранги бародар будем. ман хати ҳамин хисрбачам ай ҳамаш дар наздик будем ки хати и одам дар як ҷо мактаб хондагием дар як ҷо кор кардагием дар ҳамин шаҳри Россия ҳам дӯстам буд ҳам ранги бародарам буд бо мақсад ки хисрбачам буд бо плюс и мақсад ки ҳамада бисёртар бародар будем ки дар ҳама ҳолат қати ма дар ҳама ҳолат қатиш будам. мисол ма то ҳозира ҳамун одама гузаштанаш боварим намеояд ки ман фикр мекунам ягон шаҳри дур рафтагиай ягон рӯз мегардам барои чӣ ки ман надидам ҳамин ҳодисаро ки баъда чишмам мисол гузаштани ҳамура дидагӣ нестам. вақте ки ӯ гузаштан мара больница бурдан где-то 8 рӯз баъд ба сознание омадагиям дар больница хулоси ка 22 рӯз хоб кардагиям. баъд чӣ то ҳозира мақсади гапи ма ки ҳамун одам боварии ман намеояд ки ҳамун одам гузаштагӣ боша. просто мегӯм ягон шӯхӣ ки ҳест хати ма может ягон шаҳри дур да ягон раҳи дур да ки меояд бо мебинем шахс ҳама хеле одами слишком наздика боварӣ наметавон омада. аллоҳ раҳматшон куна. ана дариҷа ду кас зинда мондена? бале дуюм шахс ки одаме ки қатъи дуюм шахсаш бачаи холаш буд. баъде ки мақсад ман беҳтар шидам хона омадам ва омадан хабаргирӣ ман гуфтамш ки чиш паётайтар мақсад медонӣ ки чӣ кор кардем онҷа. мега ака ма чанд қадареш мара ба ёд май ҳамон қадар мара ба ёд май ки ту дар раҳ мега рӯи 60 ҳайкеста буди як ҷода мега як ҷода рафтим пробка шид ҳамон қадар мега пробка ба ёд май ки дар пушти пробка мега дар ақиби мошино истодагӣ будид. вай дар қафо шидагӣ буди пешта? дар ақиби ман шидагӣ будаг вай. вай мумкин ягонаш ба телефон аҳамият додагӣ нестада? может быть яъне ки ҳамин момента вай надидагӣ неста? не вообще охи момент ҳам хеле ҳолатҳои моменте ҳаста ки як мигм намешава ин коро як чашм задан ин кор рух метавад. бале бо ман ҳамун рӯз чамда галасавой кардагием ки чи ид тайёр шен чи ка мо як 40-50 минут пас меем хонара тайёр кунен қади бачаҳо мо омадаистем мақсад ид омаданем ягон ҷо нарен мақсад. соати 12:37 да галасавой кардагиам и кор дар ҳамун мара чиё нишон дааст следователо соати 12:57 шидагиай. ты худоли дар кадом ҳолати? физически ёки физически? психологически. физически ҳозир агашта наметавонам ака. ҳар ди пом мақсад шикастагиан мумкин неста ки поҳои хидмат нагрузка бутам. коляска даи? коляска да нестам рости гап фақат дар болои ҳам диван хоб мекунам. ягон ҷое ки больница бурда мешаванд ягон кас бо ҳамун следователо омада будан идауна гуфта хонаан омада будан пирсидам хай чизе ки буд ба ёдам буд ҳамон қадарша гуфтам.
мисол ӯ рӯза ба ёд надорам, гуфтам чанд рӯзеш пеша, гуфтам ба ёд ҳам чизем ки чанд рӯз пеш ба ёдам буд, ҳамвора гуфтамшон. Баъд ӯ рӯзи дигар недавно и ҳафтаи гузаштагӣ буд, чун бо барои психологический психбольницам бурдан ки психологически буфаҳманд, бо қа саволи дигам додан. Ҳамин мақсад ки ду кас ҳуҷ мекунанд мара, ё ки хай акам худаш тоқа ҳуҷ мекунад мара, пеш қучоқ мекунад, дар мошин мешинонад, бо дар ҳамхел пеш қучоқ мекунад, мефурӯм мақсад. То ҳозир дар Федератсияи Русия дар куҷо Москва даен? Дар Екатеринбург. Екатеринбургда. Ки нигоҳубин мекунам? Ма дар эҷа қатъи очамам, занмам, додармам, бачам. Оилавӣ хуб. Ҳам хаш хуб ки ҳамакаса будаен, агар не дар ин ҳолат туқа мондан шеда ҳам бузург. Хуб, ба ту чӣ кӯмак лозимай ва чӣ чизо тура таҳдид мекунад? Чӣ хеле ки мара гуфтӣ, тура таҳдид дорам барои ҳабс. Бале, ман гуфтам ку ака чӣ дар ҳамун чӣ статьяи 264 қисми 5 ки аз 3 то 7 сола турма дора, ё ки ҷаримаи агар ки ҳамун ҷабрдидаҳора наздикошон шикоят накунанд ва ё ин ки иҷа ҳам бо роли асосира и бозӣ намекунад. Роли асосира судя худаш бозӣ мекунад, ки гапи судя ҳамун қонун ҳамуае ки метавонад ки ход мара условни бута аз 6 моҳ то 5 сола, а решени правшам иҷа решени прав 100% мешава. Ака ай праваш абсолютно правада парвона дорам. Ма бисёртар дар ҳамин чӣ мекунам ки пага мақсад мара мабодои худои накарда маҳкам кунанд, пага ҳамин бачаи ма калон шава, мара кӣ мешнохта боша дар ҳаёт. Мара мақсад кӯдака ақл надора, вая наметавонӣ ту доказате ҳеса кунӣ ки ту доказат кунӣ ки ту уҷа гунаҳгор набудӣ. Чанд хайнаи писартон? 6 моҳа. Мақсад ки мара агар ман будое ки шинондан, по-любому ӯ кӯдак фикр мекунад ки ман дар ҳамунҷа гунаҳгор будам. Дар сари суд ки мара шинон, значит мегӯяд ки ту чӣ будӣ, гунаҳгор ки ту будӣ. Барои ҳамуқа ин қадар бисёртар мара ҳамин чиз мекиша ки статуси туремчика. Ҳо ки пага фарзанди ман агар дар чишмои ман нигоҳ кунад ё ки калон шава, мақсад чӣ хел мар бар кадом одам ҳамчун падараш мешиноса ё ки ҳамчун қотили тағоёш. Якумуш ки мумкинае ки тура кӯмак карда бошава, а дуюмуш ки видеои мо як умр места случичиво ва солош мегзара ба бачта нишон медиҳӣ ки ҳолат чӣ гуна буд дар инҷа. Мо қайта чанд қад сол пеш ин бора обсуждат кардагӣ будем, лекин ман умедворам ки норафта тамошо кунад бачаат ин видеора. Бале, баъд ака ба нашоти финансвиш мо и хел шидагие ки баъд ман ҳамун комментариёша бисёр хондам. Дар комментариёш хай ҳар кас ҳар чӣ менависа, меган тоҷик айгуҷо тоҷики қасум ёфт ки мошини Kia Rio харидак. Мақсад ҳаминҷа гуфтам ки бугум ки бидонанд ҳама ки мақсад ман пула чӣ хел ёфтагиам, фикри тари чӣ накунам ки мо ҳамин замистон хонаҳои Тоҷикистон будагимона фурӯхтем. Ман худам рафтам хонаҳоро фурӯхтам, сумаш 220,000 сомон да фурӯхтемаш, пули урусиш кардем, қатъи акам 2 миллион рубл шид, қатъи акам пула тақсим кардем ва гуфтем ки ака вай 2 магазин кушодак да пулоша, ман бошам як мошин харидам. Гуфтем ки чӣ кунем да ҳамин пула оборот битем, як хеле кунем ки тезтар пул ҷамъ кунем, бо бирем обратно дар Тоҷикистон хона бихарем, чӣ кунем зиндагимона пеш барем. А як хона да гуфтем ака уже ҳардумон калон шудагем, ваям зани кӯдак дорам, марам зани кӯдак дорам, чтобы каждый як хонаи алоҳида дошта боша. Мақсади ки дар пули ман мошин харидам, ӯ дар пулаш 2 магазин харид. Ман бошам дар ҳамин ҳолате ки ғалт дидам, акам ҳарди магазиноша чизои магазинша фурӯхта, чтобы гуфта мара ҷарроҳӣ кунанд. Ҷарроҳӣ дар 500,000 дар ҷарроҳӣ додагиянд. бо ҳамҷа чекошам ҳаст, агар дар кор шуд чекошам роҳӣ мекунам, бо плюс 200,000 дигар
дар ҳамун вақти балниса биданамда доруҳоро барои ҳамун чи вақти духтуро фармондагиян ҳамтари доруҳо харидан дар кор бурдагӣ додагӣ бо то ҳозира ҳамин бечора акам чӣ мекунам ара мебара мақсад балниса рентген мекуна доруҳо мехара то ҳозира 1 гараса дору мақсад харидагӣ чӣ мекунам да ҳамун дигар вақтам намеёва ки мисол кор худаш таксӣ мезанад дигар ака ҳама чиша фурӯхт магазиноша фурӯхт ҳозир мошини қай таксӣ зестай дигар мисол ки вақтам намеёва ки ё мара дама бигира дамби суди мара бигира бо чиё зангиш мезананд адвокатҳо зангиш мезананд қатъи следовател мара дама бигира ё ки инаи хонама оилаи моро дамша бигира ё ки оилаи хеча дамша бигира бо хай бачаи мара мақсад я памперс мега я чӣ мега ҳамун гуфта акам ки ма зиқ нашам чӣ накунам бачаи мара ҳамун хел ай бачаҳои худаш кам надониста нигоҳ бин мекуна ман ай замин то осмон ай аками надорам ай дӯстое ки бародарое ки дар ҳамин ҳолат вақте ки фаҳмиданд ки ман ғалтидам омадан ҳамаш масалан мара хабаргирӣ омадан чанд қадаре ки дастгирӣ кардам ман ай замин то осмонам надорам всё таки финансовӣ бигем ки мада паддержка дар кор ай барои ки агар ки суда мара штраф кунанд штрафи камакак намекунам ту сафедкунанда дорӣ адвокат дорем баъд примернаша гуфтагӣ нестае ки агар ки су мешавад чӣ қадар мешавад ай 50,000 то 500,000 метавонанд штраф кунанд агар ихешава агар ба як штраф буча ман хиёл мекунам ки имкон дорӣ хоб яъне ки ту аз тамошобин чӣ дархост дорӣ масалан ягон кӯмак кардан ё ки ягон чӣ кардан ин масъалашда чӣ гуфтанӣ тра метавонӣ ягон хел кӯмак кунанд бале метавонанд мақсад агар ки финансовӣ мақсад метавонанд ёрдам кунанд хай касое ки дар ҳамин шаҳр Екатеринбург метавонанд ки биям ай наздик бибинанд ки ман дар чӣ ҳолат қарор дорам яъне ки кӯмаки основной ба хотире ки битонӣ ки ту штрафа биспорию нашинӣ ба ҷош бале барое ки дар зиндагӣ дигар ман ҳичи надорам ки мисол вая буфурӯшам барое ки мошин дар ҳамун сурат дидем шумо ака ки дар видео ки мошин чӣ хел шидагия вай мошин дигар вай металлолом шидагия металлолом шидагия гуфте хитон максимум агар ӯ бирава 15,000 как металл бихаранд как металл ҳамун қадар мерава ва худаш факти оне ки дав дуруст зинда мондагии худаш як вай муъҷизае ана ҳамин чиза мара акамам гуфт ки духтаро гуфтааша ки 20% мақсад надежда барои зинда монданаша 80% барои мурданаша бренд чӣ кунед фақат метавонед дар ҳаққиш дуо кунед ки зинда мона баъде ки ма бо мегӯям ки бачи нафаси худам намекашидам нафаси сунъӣ медоданд мара баъотари нафасгира кайку ҳамун хеле то ҳозира ман ҳайрон мешавам ки аммо акам ҳама мегӯянд ки як муъҷизае ки худо кадом хайре кардагит қабул шидагия дар назди худо ки тра бо дубора чӣ кардагия зинда мондагия бигем як бор дигар дар дунё таваллуд шидагӣ ман ҳамин хел фикр мекунам ки ман як бор дигар ай сарака зинда шидагӣ бале ӯ рӯза ҳамчун рӯзи дуюмбора таваллуд шуданам ҳисоб карда мешавад хоб раҷон агар ягон чи дигар илова кардан бошӣ бугӯ агар гуфтанӣ набошӣ ҷамъбаст мекунем ман аз думи монтаж мешавам ман гуфтаним ака аввал бисёртар чӣ гуфтаниям хай бародаро ҳама каса мақсад ситуатсияи мара бибинен мақсад хитон фикри ақидаи хитона бинависонед фикр накунед ки мисол ман ягон қатъи ӯо ягон нофаҳмигарӣ доштам барое ки ӯо ҳамаш ба ман якумш хеш табор буданд дуюмаш ки бародарои ман буданд ҳама тоҷикои мо хеш таборрои ман буданд ман пайдо мешавад одамое ки менависанд ки мумкин ки қасдан ин кора кард не ки ман никак қатъи ӯо никогда надоштам тари ягон низакрити тема мақсад надоштам ё ки нидапанимани набуд байни мо барои ҳамун
خیلی گپ من خیالم میکنم بگم برای خاطری که این گفتی روسا که گلوپای تو حتی اگر دشمن تام باشه تو خیلی کار نمیکنی برای که خطر داخل داره یعنی که معلومه که تو قصد قتل کردن وای رو نداشتی چون که کشیه برای که من در همون ویدیو که روی کردم کامنتاریاش خوندم با خدا یک گپای نوشتن که اگه ملتچگی نشوه بعضی امی چی هست روسای هست که به عقلنده نوشتن که жалко березу بله همین چیزی که تو فکر کنی жалко اون آدمای گذشتگی را بگین жалко ما را بگین که ما چیش دیگیم باید برای اگر واستنوید این تو برای ملتچگی میگوی این ملتچگی آخی در این خلق هست ایره خود 100% میدونی و این همین گپ با هم خیلی می نویسن که همون بریوز مقصد از شما دا با قدرتره و همون را жалко میگن من میدونم آخی برای همون گفته هستم که اگر در کار باشم من اگر میشیدم در امکانیتی میبود که همون برادرام آمد جیمبورا میدیدم زنده میکردم من میلیون تامتاری درخت میشنوندم در امریسیه تا آخری عمر من از درخت میشنوندم که شتابی همیو همیتری نگن چی نکنن نه که افسوس که نمیشوده یه رحمیت نتیجه برای همون اکا خیلی گفته هستم اکا بعد منین شما اکا در همیشه برای من به حد مهمه که همون برنامه تون تماشا کردم آخران برنامه که تفتیش کرده این یا چرا که سلیدواتیل وری همین منین شما در همین چی باشه که خیلی همین حادثه میتونه به اثر ما رخ بده چی حساب شدگی باشه که این ما میگم توضیح در فقط تو در اینجا ویدیو را نمیبینی تو بعدا ما در چی میمونم بعدا در وقتی مونتاژ میبینی ویدیو را که من هم نشون میتیم رزمیت کورا هم گپ میزنم مومنتی هست در همین ویدیو شما توضیح مومنتی هست در همینجا سلید دیده میشه و خودی راه دیده میشه و ما همش خیلی بود مونتاژ تماشا خوشتره یعنی که راه شما دوره باریر که باری راه با میگیره که اشتباه ماشین راه نرو ایرا ما باید میگیریم خودی ابوچنا بعد پلاسا لیکن وقتی که ما خطای ترماژنی را میبینیم دو تا خط ترماژنیه این چرا نشون میده دو خط ترماژنی